Ассалому алайкум, дӯстон, апоҳо, хоҳаро ва подписчикони гиромиқадр. Имрӯз қарор доштам дар бозори Корвон, тарафи Корвонсити, сеюм дарвоза, дар дуконе, ки аз тарафи соҳибкор либосҳои мавсимӣ барои бонувон ба фурӯш гузошта шудааст, хостам як навореро пешкаши шумо намоям. Марҳамат, тамошо кунед. Шумо бошед, дӯстон, наворро тамошо карда, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва дар охири навор бошад, фикру андешаҳои худатонро тариқи комментарий нависед. Ман бошам, комментариҳои шуморо хонда, ҷавобашро мегардонам. Ва агар тавонед, то қадри имкон наворро ба дигарон низ пахш кунед, то дигарон аз наворҳои мо огоҳ бошанд. Дар баробари ба навор гирифтан ман тавонистам бо ёрдами фурӯшандаи ин дукон якчанд намуди либосҳои мавсимие, ки дар ин ҷо ба монанди палто, плащпалто, костюм, кожинкаҳои короткий ва умуман чизе, ки барои бонувон ба фурӯш гузошта шудааст, ба навор гирифта ба шумо нишон диҳам. Боз як бори дигар, дӯстон, шуморо хотиррасон мекунам: суроғаи мо бозори Корвон, тарафи Корвонсити, сеюм дарвоза, ё ин ки ба рақамҳои дар экрани навор буда ба тамос бароед. Мо бошем, ба зангҳои шумо озодона ҷавоб медиҳем. Доставка бошад, аз тарафи соҳибкор дар шаҳри Душанбе ройгон аст. Марҳамат, акнун наворро тамошо кунед. Инам якиёзи дар навор, инам 420 сомонай, тозонура местан худаш. Не қадар мисли. 420 сом. Бонуво, тамошо кунем, бинед, ҳамаи ҳамин чизе, ки дар навор гирифтем, барои шумо. Ҳамҷа ин магазин беҳад калона, выборшам калона. Иҷа ба костюму ҷинсам дорам. Ҳозир мо ваёшам ба навор мегирем, нишон метимтон. Инҷа чанд намуд палто дора. Ин ивош 420 сомона, амино 420 сомона, то анамҷара 420. Иш чанд сомай? Иниш 280 сом. Иш айзону поён места. Инам дуруш пашмания, киса дорад, чорта тигма дорад. Иниш 280 сомонай, инивош 420 сомон. Шумо занг бизанед, бо ҳар яктами муомила дорад. Иниш 280 сомонай. Инора хушрӯам. Ина инош куткаҳои голдан, гарданакҳошон пашм дорад. Инҷа чорта тигма дорад, дута киса дорад. Материалшам нағзам, блестящая материалошон. Инҷа сета рангш буда. Нархи ино чанд? Миёношон кушод мешавад, танг мешавад. Суман. Хелиам ина бифорад, иҷа маҳкам мекунӣ. Агар бузбала бошад, иҷош хароб, бо ина хелиш мекунӣ. Миёношон вай мебода, мувофиқи размери вай бидада. Агар ки нафораш, бо бантик дора инаҳа. Ина ина хелиян мешава, бикуниш маҳкам, фаҳмиди? Ина ихел мешава. Инҷа тарзи намуди ваеш. Фораш ихел, ина ихел фораш хели чанд қайти мувофиқиам хоҳишиам одам. Инҷа сета рангш буда, ай сета рангш ҳаста. Инҷа тарзи тайёр карданаша нишон додам. Мисол, кадоме ки харидориш карданӣ бихоҳем, занг бизанед. Занг задан озодай. Доставка боша, мо доставкаро бурда ба ҷои даркорӣ мерасонем. Байни инош плащ палто будиям. Инорам гарданакҳошон пашм дорад, дарунаш бисёр материалшам нағзай, синтофон дорам. Нархи як тайми чанд сомон? Нархи ино 250 сомон. Яке любой тайми муомила дора. Иншаалло, ки шумо занг бизанед, озод муомила медора любойташ. Ё ки агар ба бозор ки биёем, мисол, ҷои ҳамин магазин ёфтанаш қадаре қиин нест, мо мефаҳмонем куҷо биёед шумо. Ана ин тараф буд дигар намуд палтоҳа иҷада. Инош чанд сумай? Инош Ёш чанд сумай? 200 суман, ош Ина инош 180. 200 сомонан. Ини тараф ивош 180 сомона. Ҳамҷо чизе ки мебини, ҳама ин палтуна. Инош короткий местана, ино. Иш дароз места, иш короткий места осинош. Иш 180 сомон айни, дароза мирам гарданакушон пашм дора. Инҷа беҳад выбор бисёра, чӣ цвете ки дар кора, дар инҷа ёфт карда метиҳам. Инҷа вайошонам. Ана иниш чанд симай? Инош 160 сомон. Инош 230 сомон. Ана инош чӣ? Инош 180. Ҳамин чизе ки ҳаста, ҳама ин барои бонуҳоай. Ана инҷа ҳамаш молодёжный стилай. Инош чанд симай? Инош 200 сомонай. Чизе ки дар навор дидесен, инам ино 200 сомонай. Инҷа чанд ҳамун цветш дар иҷа дар. Ана миёношон вай мешида иҷа. Ана инош чи ана? Инош 160 сомон. Ҷемпури дароз. Инош 160 сомон. 160 сомон. Ини костюмотон чанд симиям? Ини костюморо чанд сим китобден дидем? 150 сомон. Ай ҳама қиматиш кадома иҷада? Ҳамаш як нархана иҷа костюмо? Ини кожинкаҳо чи, короткиҳош? Ин чизе ки ҳаст. Ин чизе ки намеоварда, ҳама 150 сомонай. Иниш капчон дорай. Капчонуш синимат мешидай бу. Ин костюми ҷинсе ки дар навор дидесем, ҳама 150 сомона нархаш. Бисёре аз ҳамин костюмо безразмеранд. Инош дароз местанд. Дар охири навор бошад, ба ҳамаи шумо дӯстон тансиҳативу хонаободӣ ва ризқи фаровониро таманно дорам. Хайр, то наворҳои навбатӣ.